салому алейкум дӯстони азиз, мухлисони ҳамешагии барномаҳои мо. бахши бо ҳам меомӯзем дар барномаи файзи саҳар идома дорад ва бояд дар оғоз хотиррасон кунем. ҳамкори бахш маркази хизматрасонии автомобили Темур мебошад. Минбаъд шумо аз мағозаҳои маркази хизматрасонии автомобили Темур тамоми ҷиҳози ба автомобилатон заруриро бо тахфифи 5% метавонед харидорӣ кунед, аз ҷумла равғани муҳаррик, антифриз, антигел ва ғайра. аз свичи кӯҳна чизи муҳим сохтан мумкин аст. Дастаки ягон шкафро мегирем, ба ин андоза трубка мегирем ва дарозии лозимаро мебурем. Аз як тараф изолятори свечи ва аз тарафи дигар шайба, гайка ва сим пайваст мекунем. Дастакро тоб медиҳем ва таҷҳизот омода. ин барои санҷидани модул ва ғалтак лозим мешавад, яъне онро ба ҷои свеча пайваст мекунем, муҳаррикро дар мегиронем ва оҳиста тархишро кушод кардан мегирем. Агар шиддат яку якбора гум шавад, ғалтакро зуд иваз кардан лозим аст. он таъмир намешавад. масъалати дигар, барои амали навбатии мо чанд поршин лозим мешавад. аз ягон автомобили кӯҳна онро гирифта метавонед. меъёри интихоб бояд ҳамеша баробар будани сатҳи болоии поршинҳо ба ҳисоб меравад. баъд ба мо аз рессор чунин як ҷиҳоз лозим мешавад. онро ба поршин чунин мемонем ва сварка мекунем. он чунин шакл мегирад. каме хунук мекунем, баъдан поршини дуюмро мегирем, онро бо болгарка мебурем ва майдатар мекунем. ин қисматро низ мебурем ва чунин чиз сохта мешавад. ба мо болт ва гайкаи рақами 12 лозим мешавад. он бояд дар мобайн қарор гирад. сақои пашебникро ба болт мечаспонем. барои зебо қисмҳои нолозимаи онро тоза мекунем. акнун онро дар ҷои худаш мечаспонем. он бояд дар мобайни поршен қарор гирад. санҷидан лозим аст. агар канда шавад, аз нав часпондан лозим. поршени дуюмро мегирем ва тоза мекунем, ҳамвор менамоем, аз мобайнаш нишона мемонем. помпаи навро гирифта мешиканем ва шкифашро мегирем. онро ба сари болт мечаспонем то ин ки ба осонӣ чарх занонида шавад. каме зебо мекунем, ранг кардан низ мумкин аст. поршени дуюмро низ тоза мекунем ва дохилашро низ бо маҳлулҳо тоза менамоем. ин ҷиҳози сохтаамон барои клей кардани чархҳо лозим мешавад. дӯстони азиз, дар ин ҷо бахши мо ба анҷом мерасад. бароятон тансиҳативу хонобудӣ таманно мекунем. барномаи файзи саҳар идома дорад. аз мавҷи мо дур наравед.